Ду бо 3-2 кард. Ассалому Се алайкум, се ёру бо дӯстон, чор. Муҳтарам ҳаводорои футбол. Бахшиш мепурсам, ки пеш аз ин бозира навор накарда будам, ки дастаи Оли Сомон бо ҳамроҳии Сиро барои полуфинал буд бозӣ кардан. Сиро албатта 4 бар 4 ничья шудагӣ буду, баъд аз он бо зарбаҳои 11 метра Сиро ғолиб шуд. Пагоҳ, иншоаллоҳ, ана ҳамин ду дастае, ки имрӯз бозӣ менанд, ҳам Зарафшон, ҳам Масчо, ғолиб бо Сиро барои ҷои аввал бозӣ мекунад. Видео маъқул бошад, агар фикру андешаҳои неки худро дар комментарияҳо мегузоред, дӯстон. Мухлисон ҳама омода мебинед. Шумо Ютуб тамошо мекунед?